ҳазрати авс ибни авс буд. мега гуфтам ки ҳазрат охи шумо мегӯед ки салавотҳои мо ба шумо мерасонем, оё шумо ҷисми шумо вуҷуди шумо ба хок табдил намеёвад? чил мақсад салавотҳои мо ба шумо мерасонад замоне ки вақад аранта, яъне ту аллакай ба хокистар табдил шудагӣ. баъд мега ҳазрат гуфтам ки инналлоҳа ҳаррама алал ард ин ҷасад аланбиё, худованд бар заминҳо ҳаром гардонда ки ё бар хок ҳаром гардонда ки онҳо ба ҷасади пайғамбарҳо ягон зиёну зараре расонанд. худованд ба инҳо ҳаром гардондади, яъне ба ҷасади инҳо ё коре надорад. пас рӯзи ҷумъа ҳам агар мо ҳамин салавотҳоро зиёд кунем, бо албатта беҳтар мешавад ки таъкиди ҳазрате ки дар рӯзи ҷумъа бо салавотҳо зиёд бошад. барои бештари вақта мо оятам дорем аз сураи аҳзоб: инналлоҳа ва малоикатаҳу юсаллуна алан набӣ я айюҳаллазина аману саллу алайҳи ва саллиму таслима. ин аллоҳ, малоикаҳо ва пайғамбари гиромӣ салавот мефиристанд. худованд таъкид кард ки шумо ҳам ба номи пайғамбар салавот бифиристед. ҳамин хуб мешавад бародари азиз, агар одат кунем, хонаводорам бигем ҳамин аллоҳумма салли ало муҳаммад ва ала али муҳаммад. иншоаллоҳ подошу бузургай, худо хоҳад бигем як нишонаи муҳаббатҳои мо ҳай ба пайғамбари гиромӣ. бисёр хубай, бисёр хайри зиёд ҳай. аллоҳи меҳрубон боз амоқибатҳомона ба хайр кунад, имономона бо саломат нигаҳ дорад. این خیرها و احسانها را الله مهربان قبول گرداند. ربنا تقبل منا انك انت السمیع العلیم و تب علینا انك انت التواب الرحیم. خداوند حفظتان کنه و برکت بیاورد. برآمدن ده ان شاء الله بعد یک از نماز نمیشه چند رکعت میکنی بعد از کدام وقت کدام سوره